Салому алейкум, народ. Зал омадем, завтрака сторис кардан успеть накардем. Короче, ози зал даем. 55 Gym Spirit. Ана якум рӯзи истифодабарии камера насиб, оянда ай саҳар съёмка мекунем, ай завтрак. Ози машқ спина дорум, тренировка, завтрака кардем. Ози добавкое ки истифода мебарам, ду қисм мешаванд пешаи машқ. Якташ барои камтарак зарядить кардан, дуюмгиш барои объём и пампинг, барои қувва, барои выносливость мешава. Ози видеода нишон метиҳем. Так, инам хеле жиросжигатель ай фирмаи Астравит, як дона капсула и якае дига хеле сабойник довардагем. Дору набора иш оянда гап мезанем. И кофе. Кофе капучино қатъи сахарозаменитель. Так, дина сообщение дар Инстаграм бисёри бад будан, ҷавоб додем. Из-за этого, гуфти гапҳо, дер хоб кардем. Барои ҳамин ози коферо қатъи витамино мехӯрем, баъди 10-15 минут димги коктейла уже дар тренерский тайёр мекунем, мехӯрем и машқа сар мекунем. Так, тренерский раздевалка. Ози коктейли пешаи машқа мехӯрем. Коктейл барои пампинг, барои кровообращение нақс шидан, барои дилда нагрузка наомадан, мушакҳоро хуб насишат мекунад, выносливость метиҳад. Так, комплекс аминокислот ай фирмаи Эвоген, якай брендои номери як, гуфти гапҳо. Як ложка медозем инҷа. Як ложкаш 6 грамм БЦА дора, 5 грамм глютамин дора и 1,5 грамм электролит. Электролит барои спазма, судороги нашидан, барои водный баланса контроль кардан. И аргинин ай бренди Арми. Так, иҷода як ложка медозем. Як ложкашда 6 грамм аргинин ай, короче, и пампинг метиҳад, варам мекунӣ вақти машқда. Вақти машқда чанд қа памп зур шудам, ка внешний оболочка, внешний види мышца дига хел меша. За счет чи мышца форма пайдо мекунад. Ин хеле беталанин ай фирмаи Целокор, иш уже барои выносливость, то есть иқати дисе повторение зиёдтар мезанӣ, хеле баъди мушакҳо дардшам гирифтанам качаться карда метавонӣ. Бисёриҳо отказ мешаванд, чун уже наметавонанд контроль карда. Қатъи беталанин кора карда метавонӣ, короче. Так, иҷа аргинин безвкусный ай, беталанин вкус надора. Единственный вкус чӣ дора? Аминокислоты дора. Барои ҳамин ҳамаша дар як шейкер медозем, микс мекунем и як бурда менӯшем. Агар аз шумо ҳамин добавкаотон ҳамаш вкус қатъӣ боша, просто отдельно отдельно хӯрдан дар кора. Мумкин нест ҳамаша якҷоя кардан, баъд вкусш безеб мешавад. Так, чи ощущение баъди ҳамин коктейла хӯрдан мешава? Вақте ки беталанин истифода мебарӣ, дигарош ягон ощущение надора. Баъди беталанин, баъди 5-10 минут зуд танат хеле сих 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 мезана, мақсад бира ягон кор кун мегардад, ранги аллергия ворина. Бисёриҳо қатъи аллергия перепутать мекунанд, ин аллергия нестай. Ира хӯрдӣ, бояд сразу барои машқ кунӣ. Агар вақт кашидӣ, танат хеле сихсихак мезана, намефарта, меги ай дурун сӯзан қатъи сих задастанта. Ҳам хеле як ощущение дорад. Так, народ, имрӯз тренировкаи спина дорем. На якум тяга, якум упражнение тяга, гантели к поясу. Камера долям одат накардем. Ана 20 кило, 30 кило, 40 кило разминка кардем. Ози стараться мекунем се подход даҳтаи, где-то 45 ё 50 кило ақати бизанем. Сета рабочий подход дорем. Короче, рафтем. Так, народ, майкара алиш кардем, съёмка кардем барои инстаграма. Ана масъалаи дуюм упражнения, тяга штанги в наклоне, уже рабочий вес, разминкаша буд кардем. Ози мезанам, нишон метиём. И камера зарядш тез буд мешидай, заодно камтарак заряд мондемша. Вале як повербанк гирифтан дар корай. Барои что во время тренировки вақти зарядш буд мешава, заряд монем. Так, тяга штанги в наклоне, обратным хватом мезанем, хеле неуни, хеле типа женский турник меган ку. Так, се подход, 12таи задан дар корай рабочий. Ози 75 кило вазн мондагем, подконтрольно, чётко мезанем. Ман ҳисобе ки грижа дорум, весои вазмин зада наметавонам. Так, главное техникаи вақти заданда, вес худаш стабильно, постепенно меша. Шумо метавонед под время нагрузкаро зиёд карда, мисол, вақте ки 10-12 повторенияра 10-12 секунд неуде, бисёртар мезанем, 20 секунд, 30 секунд, оста оста қапида, там контрол карда ё ки на ощущение, чтоб мышцотон 100% кор кунад, ба веси сабукам нагрузкаи дар корара дода метавонем. Видеои оянда, насиб, стараться мекунем пурратар съёмка кунем, камера қати ёд бигирем сару кор кардана. Дастгириро ёдтон набурорен, подписка, ҳамаи ҳамин расходҳо барои чашми одаморо ҳуй кардан, что буфаҳманд, ки меҳнат кардан дар корай, машқ кардан дар корай. И плюс чихе мисол ай саҳар то бегара чӣ кор кардан дар корае, ки чтоб солим шавӣ, танаи зебо дошта бошӣ, танаи соз дошта бошӣ. И плюс результат, ки мумкин ягон фрагмент, ягон частичкае, ки шумо упускать мекарден, ҳамқа вақт истифода намебурден ё ки намедонистен, дар ҳамин видеои ман мумкин ҳамин чизоро бибинен и, гуфти гапо, результат кунем. Гӯш нашидум, дуюм упражнение буд кардем. Так, сеюм приём пишайма, протеин хати себай, як дона себи протеин 45 грамм. Барои ҳамин бози ман мерам, протеин ман мезанам, гуфти гапо, мебиём и давоми машқа мекунем. Агар шумо ҳам хеле ҳолат дағалден, ки ҳис кардем, ки гӯш нашидесен, агар целтон сушка, рельеф боша, метавонем протеин истифода барем. Агар целтон масса набор, вазнгирӣ боша, комплекс углевод ҳаста, метавонем комплекс углевод истифода барем ё ки гейнер истифода барем, чизе ки кроме белок бо углевод дора, қувва метиҳа. Так что мерем, ози протеина мезанем тренерский, ози нишон метиҳем. Хеле протеин изолят фирмаи Тесла, дар як пурсаш 26 грамм протеин, энзим барои пищеваренияш, ҳазмаш хуб шидан. Ҳамиз якним порция мегирем, шейкера чақа мекунем, мерем блендерда да боло қати протеин, қати об мезанем, менӯшем, бо машқа давом метиҳем. Ози протеина тайёр кардастем. Протеина задем. Сеюм упражнение спина, да нами тренажер Хаммер мезанем. Рычажная тяга одной рукой. Стараться кардан дар кора, полный амплитуда задан дар кора, чтоб мышцаи спина растягивать шава, баъд бо сокращать шава, тогда спина боз зудтар кор мекунад. Время отдыха дар вақти машқ ай чанд фактор зависит мекунад: ай пульс, ай мышечный масса, ай вес. Барои ҳамин самочувствиятона дида машқ кунед. Спинара буд кардем, боз як упражнение задний дельтида мезанем и барои бицепс дутаи дигар, баъд машқи гузашта тамом мешавад. Так, задний дельтида бабочка мезанем, обратные махи. Тренажер уже тайёра. Ай веси сабук сар мекунем, мышцаи плеч корда биромад, баъд вазбин мекунем. Барои одамое, ки упражнениеро мезананд, ай пеш тренажер мераванд, телефон бозӣ мекунанд, бо дигар кор мекунанд, гап мезананд, фокус, консентратсияшонро гум мекунанд и эффект слабый метиҳад ҳамун процесси машқ. Барои ҳамин, чтобы мышцатона зуд чувствовать кунед, чтобы ощущение нағз дошта бошед, желательно вақти машқ дар пеши тренажер дур нарен ё ки дар пеши вестон бишинен, ждать кунен як минут, 2 минут и сразу дига подходтона бизанен, фикри упражнение дашавем, тогда результати хуб нишон медиҳем, то есть эффекта упражнения максимум мегирем. Барои ҳамин ин чиза сахт аҳамият додан дар кор. Задний делтира баъди машқи спина задесем, барое ки там 70 фоизш вақти прокачкаи спина да кор мекунад, плюс худи задний делта да спина часпидагиай. Барои ҳамин баъди спинара буд кардан як упражнение барои задний делти мезанем и максимально кулюла мешава ки форатон, китфотон паҳн мехушӯи, кулюла шава. Обычно аям пиштай ҳама чиқирияй, хеле намераса задний делти. Желательно задний делтиро отдельно қати спина качать кунед, бо отдельно рӯзои китф качать кунед намешава и баъд хеле эффекти кулюла, китфои кулюла метиҳад, китфоро паҳн мекунад. Так, народ, камера зарядаш бучид, дига бицепса съёмка накардем. Ана, короче, ду упражнение чор подходи задем бицепса, нормально пампинг шид. Ҳозир обед мекунем. Обед кардем, залда персональный тренировки дорум, шогирдома ҷавоб метиҳум. Баъди сеюм приём пишама нишон метиҳум, чӣ мехӯрем. Короче, филе кати рис 200 грамми, бодринг, камтарак соус, всё, об барои дору хӯрдан. И сеюм приём пищаи моа. Сеюм приём пищара хӯрдем, боз мерем кардио мекунем, соат беда 6-и бегаҳ. Так, народ, соат 8:30, корам буд кардем. Ҳози ана чорум приём пища меша: филе и огурцы. Камтарак соус. Короче, зал пури одам аст. Кора буд кардем, хона рафтастем. Инҷа як мошинчаи мошини ранги мошини ма буда. Зибада. Мерем, як посылкача омадагиай, мегирем. Дружда ду добавкай. Дар бораи ваёрам баъд видео мекунем барои пешравии кор. Так, народ, мо уже хона даем. Ози охирон приём пища тайёр кардастем. Ори дар бораи наи аэрогриль отдельно видео меша. Ози як минути дигаш мондай. Куриный филе тайёр дорем, 230 грамм. Охирон приём пища, филе, тарозу, приправа, оливковое масло. Так, филе тайёр шид. Ну, хеле, короче, бе руған тайёр мешава. Оли дар бораи полный ход обзор мешава. Беҳад чизи удобный барои истифодабарӣ. Камтар хона торик. Так, охирон приём пища э витамин С, Линдавит С, барои иммунитет, касал нашидан. И буд якрӯза видео, масъалаи питания, машқ, чизеро тонистем истифода бурдем, гуфти гапо нишон додем шумода. Ана шиносоӣ бо камера. И то пагара, пага бо дуюм рӯзша съёмка кунера сар мекунем. Лайк, подписка, фикротонро дар комментария нависен. Бо ягон чиз зиёдтӣ диданӣ бошен, нависем, ба назар мегирем. И дар видеои оянда дар бораи ҳам темо гап мезанем.